Асоси шартномаҳои байни давлатӣ, ҳамчунин шартномаҳое, ки байни мақомоти прокуратураи Ҷумҳурии Тоҷикистон бо дигар мақомоти қудратии кишварҳои хориҷӣ оид ба истирдод ба имзо расонида шудаанд, ба роҳ монда мешавад истирдод. Лекин кофтуков аз ҷониби Тоҷикистон ба мақомоти қудратиаш эълон карда мешавад. Дар асоси эълони кофтуков, политсияи ҷиноятии байналмилалӣ, Интерпол онҳоро дар хориҷи кишвар дастгир менамояд. Тибқи қонунгузорӣ мо ҳуҷҷатҳоро омода карда, ҳар як шаҳрвандоне, ки дар ҷустуҷӯ қарор доранд, онҳоро мо ба ватан истирдод менамоем. Оид ба гурӯҳи 24 чунин гуфтанӣ ҳастам, ки дар соли 2024 мо аъзои гурӯҳи 24-ро овардагӣ нестем, лекин бо дигар моддаҳо, агар онҳо дар Ҷумҳурии Тоҷикистон ҷиноят содир карда бошанд, агар ба Ҷумҳурии Тоҷикистон онҳо истирдод карда шуданд. Моддаҳое, ки мо истирдод менамоем, на танҳо фақат гурӯҳи 24 қати алоқамандӣ дорад, ин алоқамандиаш аст. Мо, мисол, моддаи 200 қати дорем оид ба маводи нашадор, одамкушӣ, нашаҷалобӣ, ҳамчунин таҷовуз ба номус. Он ҳама он ҷинояткороне, ки дар Ҷумҳурии Тоҷикистон ҷиноят содир карданду аз тафтишот пинҳон шудаанд, дар хориҷи кишвар дастгир шаванд агар, мо ҳатман онҳоро истирдод намуда, ба тафтишот месупорем. Кори мо ҳамин.